ادای معروضه برنامه ما تصمیم گرفتیم یکی از اکتیوران جوان ترکیه یاوز карасу ба шумо маълумот диҳем. Толга Сарташ 30 май соли 1991 дар шаҳри Истамбул, давлати Туркия, дар оилаи миёна ба дунё омадааст. ӯ соҳиби ду бародар мебошад. Явуз карасу мактаби миёнаро бо баҳои хубу аъло хатм намуда, баъди хатми мактаби миёна ӯ ҳуҷҷатҳояшро ба коллеҷи мусиқӣ месупурад. қаҳрамони имрӯзаи мо гитара ва барабанро хуб менавохт, вале ӯ мехост актёр шавад. Сарташ баъди хатми коллеҷ ҳуҷҷатҳояшро дар театр супорида ва мухлисони худро пайдо менамояд. дери нагузашта ӯ ба яке аз ҳамкорони худ, Хонде Эрчел, муносибати ошиқона пайдо менамояд ва соли 2015 ин овоза паҳн мешавад ва дери нагузашта хомӯш мешавад ва онҳо дар соли 2016 аз ҳам ҷудо мешаванд. қаҳрамони имрӯзаи мо 27 сола буда ва қадаш бошад 1 метру 75 сантиметр, вазнаш бошад 76 килограмм. аввалин филми Явуз карасу соли 2009 черная туча мебошад. филми дигари он бошад 20 минут ном гирифтааст. филме ки Толга Сарташ машҳур шудааст, ин плахо парен мебошад, ки соли 2017 ба нашр гардидааст. соли 2016 бошад ӯ беҳтарин ҷоизаи актёри соли 2016-ро мегирад. Толга Сарташ дар филми соли 2017 яъне Суз иштирок намуда, то ҳол ин филм бо номи Қавл идома дорад. ин буд маълумоти кӯтоҳе дар бораи Явуз карасу яъне Толга Сарташ. дӯстон, дар канал обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш макунед. то видеоҳои оянда худо нигаҳбони ҳар яки шумо бод.